ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаи мо дар бораи фасади хона, яъне травертинҳо мешавад. ҳастай бародароне ки хонаи худшо бардошта тайёр карда мондагиаш шкатуркаша зада, лекин устуҳои хуб кофта гаштаанд. ҳатман ин навора ба одамоне ки хонаашро фасад карданиянд ҳавояда рӯй кунед. Дӯстони азиз, ин устуҳои мо аз Узбекистон, аз шаҳри Самарқанд омада дар Тоҷикистон дар мавсими гузашта кор кардагӣ аст. Имсолам мавсум аллакай сар шуд, касе хонаашро фасад карданӣ бошад, мана натиҷаи меҳнати дастии ҳамин устухӯро бинед. Инро 3D фасадам мегӯянд, травертинам мегӯянд. ҳар кас ҳар хел номоқати номгузорӣ мекунанд. Дӯстони азиз, ин фасад аз болои шкатур зада мешавад. ду слой грунтовка мезанад, ду слой травертин мезанад, як бор шлиповка мекунад, аз болои вай бо ду слои дигар лаг мезанад. Дӯстони азиз, хунукӣ, гармӣ, чанг, шамол, ғажи ҳама чида тобовар аст. бо шумода дар видеоҳои гузашта мо нишон дода будем ки дар фасади тайёр шудагӣ лои моира шакида лой карда, полни девола ҷазир карда бо аз нав шушта нишон додагием. ҳаво, барф, яъне вай борон, барф, шамолҳо, ҳамаи чиза тобовар ҳастанд. Дӯстони азиз, чӣ хонаҳои якошиёна, дуошиёна, сеошиёна, объектҳои калон калонам ҳамин устуҳо корошона буд карда додагиай, таҷрибаи калон дорад. Дӯстони азиз, боз ҳам шумо занг бизанед, якчанд вариантҳо каталогҳоро шумо дар WhatsApp партофта метиҳад. Якчанд намудош 3D дар кораи оддиш дар кораи чӣ намуди шумо дар махкул шид, талаби шумо дар нигаҳ карда коротона буд карда метиҳад. Дӯстони азиз, рақамҳо дар рӯи экран мешавад. маҳсулоти ҳамин намуди фасад, маҳсулотҳои асосиша, яъне травертин, боз ядуд маҳсулотҳои асосӣ доранд. ҳамонҳоро аз Узбекистон маҳсулотҳои босифатша меоранд. Дӯстони азиз, чизҳое ки аз ҳаминҷа босифаташ ёфт мешаванд, аз ҳаминҷа харидорӣ мекунанд аз худи Тоҷикистон. нархи навои ҳамин намуди фасадҳо сар мешавад аз 100 сомонӣ барои 1 квадрат метр то 140 сомонира барои 1 квадрат метр. боз ҳам объекти шумо калонтар бошад, квадраташ зиёдтар бошад, нархаш бо арзон мешавад. аз номи канали мо, яъне канали Маъмур Азия муроҷиат кунед. хоб, дохили ин нархта дӯстони азиз, ҳамаи намуди маҳсулотҳо аз тарафи устуҳо мешаванд. шумо фақат ҳамин суммаи маслиҳатшудагиро метиҳед. дигар расходи материал, чӣ травертин бошад, чӣ лак бошад, чӣ грунтовка бошад, ҳамааш аз тарафи устуҳо мешавад. дӯстони азиз, боз ҳам даруни канали мо даромада тамошо кунед. дар тарафҳои ғарб ҳамин устуҳо худшон як хонаи сеошиёнара корша тамом карда буд карда супоридагианд. бо дар чанд минтақаҳои Тоҷикистон кор карда, вилояти Хатлон, вилояти Суғд, ноҳияҳои тобеи марказ, ҳама тарафҳода ин устуҳо кор карда корошона буд кардагиай. дӯстони азиз, шумо метавонед аз даруни канал видеоҳои пешинара тамошо кунед. боз ҳам дилтон пуршидан. устуҳои боварианд. дӯстони азиз, ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. агар квадрати хонаотон бисёртар бошад, аз нархи гуфтагӣ боз ҳам арзонтар карда коротона буд карда метиҳад.
чӣ хеле ки худтон дидестен аз аввали видео то охирша корҳои ҳамин устуҳоро мо ба шуморо нишон додагем. Ҳам объектҳо аз Ӯзбекистон, ҳам объектҳо аз Тоҷикистон. Ҳардушам ба шумо пешниҳод кардагем. Ин аст забор, хоб хонаҳои як ошиёна, ду ошиёна, навес, чӣ намуди ҷойи фасад кардан лозим бошад, устуҳои бо таҷриба корҳои шуморо буд карда метиҳад. Дӯстони азиз, аз канал дур нашавен. Иншоаллоҳ видеоҳои наворҳои фоиданок аз пеш аст. лайкҳо ҳаёт набуроя. Ҳамада хонаҳои нав насиб куна бародаро. дар воқеъ ин наворро дар моҳи шарифи рамазон кардестем. Ҳамада моҳи шарифи рамазон